қаҳрамони бисёркаратаи Тоҷикистон дастаи Истиқлол дар доираи рақобатҳои даври дуюми марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳои Конфедератсияи футболи Осиё 2021 бо намояндаи ҳамсоя кишвар дастаи АГМК-и Узбекистон майдондорӣ намуд. Барои тими Истиқлоли Тоҷикистон ин дуюмин бозӣ дар Лигаи Қаҳрамонҳои Осиё маҳсуб мешуд. дар бозии аввал шогирдони Виталий Левченко рақобати худро бар муқобили дастаи Шабоб Ал-Аҳлӣ бо натиҷаи мусовии 0-0 ҷамъбаст намуда буданд. дар дидори дуюм бозингарони Истиқлол назар ба бозии аввал ба худ бештар боварӣ пайдо намуданд ва ҳамин буд ки аз дақиқаҳои аввал на танҳо ба хати муҳофизат балки ба ҳуҷум низ таваҷҷӯҳи бештар равона карданд. ҳамин буд ки дар дақиқаҳои охири қисмати аввали бозӣ футболбозони дастаи АГМК дар назди ҷаримагоҳи худ ба қоидаситезӣ даст заданд. баъд аз иҷрои зарбаи ҷаримавӣ туп ба футболбози дастаи АГМК Йован Ҷокич бархӯрда вориди тури дарвозаи тими футболи Узбекистон гардид. бо шарофати ин голи худкор Истиқлол бартариро ба даст гирифт ва дастаҳо ба танаффус баромаданд. дар ибтидои пайти дуюм Манучер Ҷалилов голи дуюми дастаи Истиқлолро ба нишон расонида натиҷаро 2-0 гардонид. дар ин ҳолат ҳамлагари тими миллии кишвар ва дастаи Истиқлол аз як вазъияти мусоиди голзанӣ самаранок истифода карду тӯбро вориди тури дарвозаи дастаи рақиб сохт. 3 дақиқа пас аз голи Манучер футболбози дастаи АГМК Зафар Палвонов ҳисобро 2-1 намуд. Палвонов зарбаи кунҷиро истифода карду ҳисобро тағйир дод. дар ин вохӯрӣ бозингарони дастаи Истиқлол аз контурҳуҷумҳо бештар истифода мекарданд ва яке аз ин кӯшишҳо низ самараи дилхоҳ ба бор овард, зеро дар дақиқаи 80 Дидор Нуриддин Давронов бо ирсоли зебои худ ба Муҳаммадҷон Раҳимов имкон дод ки тӯбро ба дарвозаи дастаи АГМК бизанад. баъд аз ин зарбаи нишонрас ҳисоби вохӯрӣ 3-1 гардид. ҳарчанд Зафар Палвонов дар дақиқаҳои изофанамудаи охири бозӣ ба задани боз як голи дигар низ даст ёфт, аммо бешубҳа Истиқлол дар ин дидор аз рақибаш бартарӣ дошт ва ғалабаи муҳими худро низ ба даст овард. ҳамин тавр нахустин пирӯзии Истиқлол дар Лигаи Қаҳрамонҳои Конфедератсияи футболи Осиё ба қайд гирифта шуд. рақобати дигари гурӯҳи А байни дастаҳои Шабоб Ал-Аҳлӣ Дубай ва Ал-Ҳилол бо натиҷаи 2-0 ба суди дастаи Ал-Ҳилол хотима ёфт. дар дақиқаи чаҳоруми рақобат ҳамлагари Ал-Ҳилол Бефатимби Гомис ҳисоби дидорро боз кард. дар дақиқаи 28 рақобат бошад футболбози дигари Ал-Ҳилол Андре Карилло голи дуюмро ба дарвозаи Ал-Аҳлӣ зад. ҳамин тавр тими футболи Ал-Ҳилоли Арабистони Саудӣ аввалин ғалабаи худро дар бозиҳои гурӯҳӣ ба даст овард, зеро дар бозии аввал бо АГМК рақобаташро мусовӣ 2-2 ҷамъбаст намуда буд. ҳамакнун баъд аз даври дуюм таваҷҷӯҳ мекунем ба ҷадвали гурӯҳи А. дастаҳои футболи Истиқлол ва Ал-Ҳилол бо як ғалаба ва як мусовигӣ 4 имтиёзӣ ба даст оварданду дар зинаҳои аввалу дуюм қарор доранд. тимҳои футболи Шабоб Ал-Аҳлӣ ва АГМК бошад танҳо як холӣ доранд ва зинаҳои сеюму чорумро ишғол мекунанд. хотиррасон мешавем ки дастаи Истиқлол санаи 21 апрел дар даври сеюм бо тими Ал-Ҳилол рақобат мекунад.